ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Имрӯз 15 ноябри соли 2024 навор кардем баҳри шумо барои реклама муроҷиат бикунем. Замин, мошин, хона чизе бошад дар WhatsApp дӯстон рӯй кунед, навори баъдина реклама карда фурӯшта мегузорем. Ирӯза наворда ҳастай. Квартираҳо 3-4 дона аз дохили Душанбе ҳастай. Мерседеси фурӯши американка рӯй кардан. Як акада аз Душанбе аренда комната дар кор. Як акада аз тарафҳои Бохтар замини фурӯшӣ дар корай. Баъдан хонаҳои заминӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ, дар ноҳияи Муъминобод, дар ноҳияи Данғара, дар ноҳияи Рӯдакӣ ва дар ноҳияи Хурусону Ваҳдати Ҳисору дигар минтақаҳо бари шумо дӯстон. Навора то охир тамошо мекунем. Наворда лайк мезанем, дар канали Саудо ТВ подписатсия мекунем. Наворои баъдинаро жад карда местем. Эълонамо сар мекунем бача азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. Азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. Аз уми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. Чанд солҳо стажи кори доранд, ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. Мақсад ба дили пир аз уми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед бача азиз. Мегзарем ба қисми эълони якуми имрӯза. Ассалому алайкум дӯстони азиз, мега мода аренда квартира или хона дар корай аз территорияи Навобод, Калелин, тарафҳои 112 микрорайон. Хонае боша ки зиндагӣ карда шавад. 1700 сум метавонам ҳар моҳ супорум. Касоне ки дора дӯсту бародаротон дора WhatsApp мада нависен, мега илтимос кардан акамон. Дӯстон, кадомитон дорен марамат шанса аз даст натен. Ҳами акада то 1700 сум моҳона аренда хона дар корай хулас мегира бача азиз. Ассалому алайкум дӯстони азиз, мада замин дар корай аз шаҳри Қурғонтепа мега то 50 000 сомонӣ боша, касе ки дора зангам бизана мегирам гуфтага ҳами акамон. Рақами WhatsApp-ша мондем, метавонен занг бизанен. Одамои заминдор аз территорияи шаҳри Қурғонтепа, шаҳри Бохтар, ҳозираш Қурғони Пешина, кадомитон замин дорен арзишаш то 50 000 сомон боша, агар ина ҳами шахсият да занг бизанен мегирам. Нафароидам хеле эълон дар корай дар WhatsApp нависен. WhatsApp мада дар комментария нанависем бача, фақат дар WhatsApp эълон мекунем. Мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Мерседес GL рӯй кардан. GL ҳами марка хулас американка меган. тоза американка. Шаҳри Душанбеда қарор дорад. Объёмаш 35, бензини холӣ, нархаш 350 000 ба суми тоҷикӣ. Мотораш 35 автомат, 5 моҳа ҳуҷҷат дора, тамоми ҳуҷҷатора дора. Рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp занг занен. Састяни мега 100% алиш мешава. Алиш ба хона, хонае ки дар тарафҳои Қарабуло, Пединистут, Испечак, Зарафшон 82 боша, агар ҳами тарафҳо мо хонатона ба ҳами мошин алиш мекунем, мега ҳами бародармон. Мақсад чи бачаҳо азиз? Касоне ки ба сум мехарен 350 000, касоне ки хонаҳотона метавонен алиш кунен, ина дар WhatsApp-шон ё ки дар рақамҳои дастӣ занг бизанен шад. Мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ, ноҳияи Ёвон, деҳаи Кулобода қарор дорад. Бачаҳо ҳастанд ки аз Ёвон боша моро тамошо кардаста боша. И важни ҳай бачаҳо, ответ шумо дар комментария беҳад важни ҳай, чунки мо аз Ёвон кам навор мекунем. Шумораи мардами Ёвон дар комментария бисёр боша, аз оҷа мо зиёдтар навор мекунем. ноҳияи Ёвон мега 165 000 сум нархи хона. WhatsApp шонда занг бизанен. Документҳо ҳамаш 100%. Айраҳи калон 400 ё 500 метр мега хона дурай. Об, свет, ҳама чиш қоидавияй, боз камтар муомилаи хубам дорад. 165 000 сумда инами хонаро метавонем бачаҳо чо кунен? Бигирен. Лайкора монен, пабратски менатора қадр кунен. Саудо ТВ ирӯза наворда
15 минут видео кардагай бари шумоҳои ҳамаш. Квартираҳои фурӯшиам дорем, хонаҳои заминӣ арзони қимат ҳар хелашам дорем. Хулас тамошо кунен навороро бо диққат то охира. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қабул кардем ки 4 комната масоҳати 6 сотиха. айни ҳол хона дар ноҳияи рӯдакӣ қарор дорад. деҳашон деҳаи ҳасанобод. ана ҳамин хона 220 000 сум нархи хона дар ноҳияи рӯдакӣ. ватсап шонда метавонен ҳозир занг бизанен, маслиҳат кунен. ҳама шароитҳо ҳастай мега. хона хоб ҳолати беҳтаринда қарор дорад. ошхона, ҳезумхона ва дигарро ҳастай. баняш дохили хона да. 4 хона масоҳати 6 сотиха. боз савдо мешавад. 220 гуфтем, муомилаи хубам дорад дӯстон азиз. дегдонхона, ҳезумхона, аловхона, кухни, баня, ҳоҷатхона ҳамаш мақсад камбуд надора. метавонен занг занед. хона мега баняш мақсад дохили хона да кардагай. ин масъалаш мақсад бо камтар хубтаракай. хулас дӯстон чи ватсап шон 66 11 ҳозир метавонен занг бизанед. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ба як сурат қабулш кардем. дар ноҳияи муъминобод деҳаи дехлолода қарор дорад. ина ҳамин хона хулас. нархаш 165 000 сомонӣ мега ки бо муомилаи хубам дорад. хонаи фурӯшӣ ноҳияи муъминобод деҳаи дехлоло 4 ҳуҷра 8 сотих масоҳат дорад ки хона инами састаяни кардагай. ина мардам ҳама зиндагӣ дорад. хоб се дар хона мақсад як веранд, баня дар дохили хона ҳастай. боз 2 хона временка дар ҳавлӣ дора. боз харидори аниқ бошӣ агар боз камтар муомилаш мекунем. 165 дар ватсап нависен. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. боз дар ёвон ирӯза наворда 2 3 хона аз ёвон навор кардем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ки масоҳати бениҳоят калони 17 сотих масоҳат дора. бачо азиз 17 сотих мегирен, мақсад 3-4 участка ҳам бикунен мешавад. 3 ҳуҷра дора ҳозирашта. инами хона, ина ҳавлӣ, ина агарот, ошхона, анҷумхона. ноҳияи ёвон деҳаи чораҳада қарор дорад. 200 та нархи хона муайян шид. савдои хуб дора. 3 хона фурӯшӣ срочно ноҳияи ёвон деҳаи чораҳа ремонт кардагӣ. масоҳатмон 17 сотиха мега. боз камтар муомила дора. касе ки мехара фақат дар ватсап нависонен, маслиҳат мекунем. бачако лайкро рамонен, падилитсаву подписатса кунен. фақат нафарои ки хонахар ҳастанд вода метавонен ҳамин наворои моро падилитса бикунен. пашти таи 40 000 одам савдо теведа бовар кардагай. чем гапи бад ҳамин дар комментара ба пеш нависен. гарени хирсан мешин бачаҳо медонен. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ 4 комната 5 сотих масоҳат дорад ки дар ноҳияи Хуросон деҳаи Исмоили Сомонида қарор дорад. 195 000 сомонӣ. як бор дига мегӯм. 4 комната 5 сотих деҳаи Исмоили Сомонӣ ноҳияи Хуросон 195. рақамҳои дастӣ занг занед. лави роҳ мега бохтару душанбе 4 дар хона, аловхона, анҷомхона дигару дигарош ҳастан мега. беғарзи ҳавлӣ бо 2.5 сотих замин. дарахтҳои калон катӣ. дар телефон ҷавоб дода наметавонем мега. фақат ҳамин рақамҳо ватсап да метавонен занг бизанен бача азиз. маълумоти пурра муомила кунен. хулас 195 та ин нархам нархи соза, ине ки хона ҳам састаяни соза бача азиз. худотон бо маслиҳат кунен. касоне ки хонаро мекунен, ҳамин телефонотонро баракӣ бигирен, дӯстони азиз, навор кунен, видеонавори чотки карой кунен, бо беҳтарин мешавад. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатии мо 2 ҳуҷра 7 сотих масоҳат дар ноҳияи Ҳамадонӣ, Истамбулда қарор дорад.
инами состояние хонаро ёбненако шпаклёвкаву шкатур кадаги дарунаш мақсад ҳаму ҳолат 150 та меган савдои хуб дора масоати ҳавлӣ кам нест 7 сотих фурӯшӣ ҳамадонӣ Истанбул пушти МЧС 2 комнат 1 веранд даруни хона шкатур стяжка потолок монтаж шпаклёвка кадагиай бо савдо ҳам мешава касоне ки мехара муомилаш мекунем мо як тарафта фасон када хонаро мақсад дохтан касе ки мегира ин тараф бо дарвоза мекунен ягон иншооти дига ҳам мекунен сон азиз худотон бо дар ватсапшон нависонен дар таги комментария ҳатман нависонда монен шумода аз куҷо то чанд сума хона ёки квартира дар Корей навори байдна пешон мекунем касои да хона замин дар Корей дар ватсап нависем фақат бачаҳо мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ квартираи фурӯшӣ навбати мо астае ки як комнатага квартира нарха бинен просто 125,000 мега занг занен як комната квартира дуюм этаж 20 квадрата мега бача азиз квадраташ камтар кам ина ҳами хона шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ ватсап занг занен маълумотро гӯш кунен корвон пеши автосентр мега обсвет ҳастай барои зиндагӣ тайёр 20 квадрат мебошад ҳуҷҷат ҳам дора барои оилаҳои сабук мақсад касоне ки нав оила барпо кардан хелбумон як кӯдак ду кӯдак дора барои ҳамо мега мақсад мешава бисёр арзонаш намекунем 125,000 сум худотон бо дар ватсапшон оиди ҳами хона ҳозир дӯстон занг бизанен лекин лайкҳоро ҳатман монен подписатсия кунен ҳадди ақал ҳами ҳафта 40,000 шем бо гарени хирсан мешем да як дастгирӣ конкрет кунем ки ҳами 40 та шем мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ квартираи фурӯшӣ астае ки як комнатага квартира дӯстон азиз шашум этаж масоати 40 метри квадратиро ташкил медиҳад шаҳри душанбе дар тарафҳои зарафшон қарор дорад як ҳуҷрага 189,000 сомон нархи квартира зарнисор мега ки назди посолствои Узбекистон ва Америкада қарор дорад намастройкаи инами состоянияи хона бача азиз ина проекти хонашон документ дора светооб лифт дора ин масъалаҳо камбуд мақсад надора 189,000 сум рӯз то рӯз соат ба соат нарх наво беҳад қиматш десай мақсад ки метонен занг бизанен маслиҳат кунен худотон далши перегародкуша вардошта зиндагиро сар бикунем бача азиз мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ки 2 ҳуҷрага 2 сотих замин масоҳат дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи фирдавсӣ қарор дорад ватсапшонда занг занен роҳи даромади мошин надора мега бачаҳо азиз гуфта монем 365,000 меган роҳи даромади мошин надора роҳирави мақсад дораву даромадгоҳи мошин калон надора 1640 ба 140 мегам хеле хулас харидори аниқе ки ба хулосаи харид мақсад занг мезанен ҳамо одамода мақсад ина занг бизананда хулосаga бачази хонаи фурӯшӣ назди авлигӣ қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад 365,000 сомонӣ нархи ҳамин хона 2 сотих 2 ҳуҷрага дӯстон ирӯза навори ма ба 11 дона хонаву квартираву мошин тамом шид чизе ки ёфтем чизеро кардан ҳаракат кардем шумо да бачаз ирӯза наворда мондем лайкҳоро ҳатман бизанен номерои ма барои реклама кардан мошин замин хона квартира чизе бошад дар ватсап рӯй кунем реклама ка фурӯшта мегузорем нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира аренда комната ё нафаре ки хонаҳотонро аренда меспорен бародаре ки заминшон дар Корей дар комментариё менависен фақат дар ватсап нависонен навори байдна эълонтон мекунем ёфта метем иншоалло лайкҳоро монен максимални подписатсия кунен зиндаву сарбаланд бошед.